ассалому алайкум кадбонувони азиз. Тарзи таҳияи хамир бо равиши хеле осон. Агар хоҳед ки хамиратон ҳама вақт хуб биёяд, ана ҳамин таносубро риоя кунед. Яъне барои 1 пиёла об 3 пиёла орд гиред. Он вақт хамири шумо ҳама вақт хуб меояд ва аз он ҳар чӣ ки мехоҳед омода мекунед. 1 пиёла обро мегирем, ба он 1 қошуқча намак, 1 қошуқи ғизохӯри шакар, хамирмоя, 3 пиёла орд. Ордро бо қошуқ хуб омехта мекунем ва баъдан ба он ним пиёла равған мерезем. Равғанро баъди илова кардани орд мерезем. Он вақт кор кардан бо хамир хеле осон мешавад. Хамир ба даст намечаспад. кор кардан бо ин хамир хеле роҳат аст. хамирро ба заволаҳо тақсим мекунед. метавонед бо 2, метавонед ба 3 ё ба 4 завола тақсим кунед. вобаста аз он ки шумо чӣ мепазед. ҳар як заволаро равған молида ба пакети салофанӣ меандозем, рӯяшро мепӯшонем ва дар 30 дақиқа хамири мо тайёр мешавад. омода аст.